салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. оғоз мекунем аз муҳорибаҳои омехта ки он ҷо ба қавле гапу калочаҳо хеле зиёд аст. Энтони Петтис ниҳоят гуфт ки ӯ аз рақобат бо Конор натарсида буд. Ин гуноҳи ширкати размии UFC аст ки онҳо бо октагон набаромаданд. Инро мо аз пойгоҳҳои хабарии аврупоӣ гирифтем. ӯ дар суҳбати хуса бо рӯзноманигорон гуфт ки вақте ки дар UFC маҳорати маро таҳлил мекарданд, ба хулосае омаданд ки ман бо Конор бояд рақобат анҷом диҳам. Ман тайёрӣ дидам, аммо бо сабабҳои номаълум ин рақобат баргузор нашуд ва номи маро муқобили исми Нейт Диас навиштанд. Ин рақобати хуб мешавад, гуфтааст Энтони Петтис. шумо хуб медонед ки Энтони Петтис дар чанд даври рақобатҳои UFC аз худ маҳорати баланд нишон медиҳад ки ин ваҳме ба қалби зурӯҳои ин нави варзиш андохтааст. рақобат миёни Петтис ва Диас рӯзи 17 август дар доираи мусобиқаи UFC 241 баргузор мешавад. ҳама каса тамошо мекунем. моҳи март Конор Макгрегор размгари ирландӣ дар як бархурди ба қавле кӯчагӣ ба як мухлис ки дар натиҷа телефони дастии он мухлис шикаст ба ҷавобгарӣ кашида шуд. ниҳоят баъд аз чанд муноқишаҳои судӣ Макгрегору мухлис ба хулосае омаданд ки оштӣ шаванд ва ин муноқишаро хотима бахшанд. инро мо аз пойгоҳи иттилоотии Евроспорт гирифтем. дар ин хабар омадааст ки Конор Макгрегор бо мухлис гуфтугӯ кард ва аз муҷозот раҳо ёфт. ба иттилои Fight Night ҷабрдида Аҳмад Абдуразоқ аризаи шикоятии худро аз суд гирифт ва ба ин васила Конор дигар даргири даъватҳои мақомотҳои судӣ намегардад. ҳоло ман боварӣ дорам ки аз халос шудани як муноқиша Конор боз балои дигарро сари дигаре меорад. ӯ Конор аст ва ӯ бе ин наметавонад. Дидье Дешам, сармураббии феълии мунтахаби Фаронса, шояд ин мавсим дастаи Ювентуси Туринро бар уҳда бигирад. ин дар ҳоле аст ки сармураббии феълии дастаи мазкур Массимилиано Аллегри хостори аз симати сармураббигӣ рафтанро надорад. инро расонаи иттилоотии ғарбӣ нашр карданд. ба иттилои пойгоҳи иттилоотии футбол Италия, ин хулоса замоне дар расонаҳои иттилоотӣ паҳн гардид ки президенти бошгоҳи Туринӣ Андреа Аннели бо Массимилиано Аллегри суҳбати хоса анҷом дод. аз афташ имсол Ювентусро Дешам ё каси дигар сармураббигӣ мекунад, чун ба иттилои аз фаъолияти Аллегри раҳбарияти бошгоҳ норозианд. Яя Туре, футболбози эквадорӣ, дар бораи расизм чанд сухан гуфт. хотиррасон мекунем ки мубориза бо расизм дар Аврупо ҳамоно идома дорад ва Яя Туре ягона нафаре нест ки зери маълумати атрофиён мондааст. аз ин рӯ онҳо дар ин мавзӯъ бештар ҳарф мезананд. ӯ дар суҳбат бо рӯзноманигорон гуфтааст ки одамон маро дигар мефаҳманд вақте ман дар бораи расизм ҳарф мезанам. дар Украина атрофиён бо ман муносибати бад надоштанд, аммо дар Русия таърих дигар буд. вақте ки Манчестер Сити зидди ЦСКА бозӣ мекард, он ҷо расизм буд. дар Украина ин чиз тамоман ба чашм намерасид. ин масъала зуд ба миён меояд. ҳатто дар Белгия маро сиёҳ гуфта масхара мекарданд. бинед ки имрӯз ҳатто дар Лондон Раҳим Стерлинг аз ин чиз ғусса мехӯрад. мумкин аст ки дар ин ҳолат бозиро партофта аз майдон берун бишавӣ, гуфтааст собиқ футболбози Манчестер Сити Яя Туре. Серена Уильямс, теннисбози машҳури дунё, баъди анқариб 2 соли таваққуф ба корти теннис баргашт, вале бармаҳал боз аз корти теннис канор рафт. инро дар рафти барнома баротон мегӯям. Серена Уильямс баъди баргашташ ба корти теннис дар мусобиқа дар Рим рақиби аввали худ Ребека Петерсони шведиро мағлуб кард ва ба даври дигар гузашт. дар ин давр бояд ӯ бо хоҳарбузурги худ Винус Уильямс рақобат мекард, аммо дирӯз пойгоҳҳои иттилоотӣ хабари шум барои мухлисонаш нашр карданд. ба иттилои манбаъҳои расонаӣ, дар рақобати аввал Серена Уильямс аз зонаи худ лад бардошт ва муқобили апааш майдондорӣ карда наметавонад. ба гуфти коршиносони самти теннис, агар дар корт Серена ва ё Мария Шарапова набошанд, мусобиқа коста ба назар мерасад. инро ҳеҷ кас намедонист то он лаҳзае ки худи Серена дар саҳифаи твиттераш нашр намояд. ӯ гуфтааст ки ман ба хулосае омадам ки бо сабаби эҳсоси дард дар зонуи чапам аз мусобиқа даст кашам. ман аз дурӣ аз мухлисон ба чунин мусобиқаи муҳташам танқисӣ мекашам. ваъда медиҳам ки дар чемпионати кушоди Фаронса таби шуморо бо маҳоратам шод мекунам. дар Рим бошад мавсими оянда, гуфтааст Серена Уильямс. воқеан вақте ки зурӯҳо дар майдон нестанд, он мусобиқа мисле ки маъно надорад. компанӣ Муҳаммад Салаҳро осеб дод. бозингарони М-Сити суруди мухлисони Ливерпулро сароиданд. ин дар ҳоле дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуд ки футболбозони шаҳриё баъди чемпиониашон дар Премер-лигаи Англия ба хона бармегаштанд ва аз шодӣ зидди мухлисони Ливерпул суруд замзама мекарданд. инро аз миёни онҳо касе сабт кард ва дар твиттераш гузошт. дар ҳавопаймо онҳо ҳангоми баргашт сурудеро сароиданд ки мухлисони Ливерпул пеш аз финали соли қаблӣ сароида буданд. ҳама медонанд ки соли гузашта дастаи Ливерпул дар даври финалии
лигаи чемпионҳо аз дастаи шоҳона шикаст хӯрда буд. аз ин сабаб бозингарони сити суруди алезро ҳамчун як масхара бар зидди ливерпулиҳо сароиданд. ҳамчунин нафаре аз миёни онҳо садо баланд карда гуфт ки компанӣ салоҳро осеб расонид. онҳо бозии моҳи январро дар назар доштанд ки муҳофизи хатти дифои манчестер сити компанӣ дар як бархурд бо салоҳ бо корди зард муҷозот шуда буд. дар ҳавопаймо аз миёни онҳо дар навор танҳо венсан компани, кайл уокер ва илкай гуюндаганро мушоҳида кардан мумкин аст. ливерпул ва манчестер сити мавсими ҷорӣ бо тафовути як хол чанд марҳилаи чемпионатро паси сар карданд. дар охир бо ҳамин тафовут шаҳрёр чемпиони премера гардиданд. дастаи ливерпул бошад дар финали лигаи қаҳрамонҳост. агар дастаи ливерпул дар ин рақобат ғолиб ояд, худо медонад мухлисон ва ё футболбозони мерсисайдиҳо зидди шаҳрёр чӣ сурудҳое месароянд. шумо аллакай дар расонаҳои иттилоотӣ хондед ки Антуан Гризман дастаи Атлетикоро тарк мекунад ва ба бошгоҳи каталонии Барселона мепаймандад. гап сари хабари трансферӣ намеравад. гап сари ин аст ки мухлисони мадридӣ инро чӣ гуна қабул намуданд. чӣ гуна қабул мекунанд? Гризманро бо муш муқоиса намуданд. онҳо дар саҳифаи бо номи Френте Атлетико навиштанд ки умедворем ки ту дигар ҳатто як дақиқа бо футболкаи Атлетико бозӣ намекунед ва дар охир ишораи муш гузоштанд. инро мухлисони Атлетико Мадрид бо қаҳр гуфтанд, чун Гризман ҳар рӯз ба рӯзноманигорон мегуфт ки ман ҳеҷ гоҳ Мадридро тарк намекунам, вале ба ваъдааш наистод. ба ҳамин тамом, то барномаи дигар хайр.